ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. тобови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ гузаронидан мехоҳад. акнун ки ман танҳо барои камарбанд ё ин ки зидди ҳамза ҷангидан мехоҳам. ман фикр мекунам ки дигар ягон кас нест ки муҳорибаи мо бо ӯ маъно дошта бошад. ман дигар бо ягон кас ҷангидан намехоҳам ва ман фикр мекунам ки ман барои ин ду муҳориба сазоворам. ҳозир Леон Эдвардс ва Камару Усман реванш мегузаронанд ва ман бояд ки ҷангвари эҳтиётӣ бошам ё ин ки бояд бо ғолиби муҳорибаи онҳо вохӯрам. шояд ки Усман баъди чунин нокаути вазнин барои муҳориба омода набошад ва ман мехоҳам ки ба ҷои ӯ ба муҳориба барам. агар ки ба ман чунин имкониятро надиҳанд, пас ман бо Ҳамзат Чимаев ҷангидан мехоҳам, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки Билол Муҳаммад 8 ғалабаи пайдарҳам дорад ва ӯ дар муҳорибаи охирони худ дар турнири UFC 280 ҷангвари бебоғ проспекти UFC Шон Бредиро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. аз рӯи овозаҳо Ҳамзат муҳорибаи навбатии худро зидди Колби Ковингтон мегузаронад. ана Билол Муҳаммад бошад дар ҳақиқат метавонад ки ҷангвари эҳтиётӣ дар муҳорибаи Камару Усман ва Леон Эдвардс шавад. шаби гузашта ҷангвари бебохти тоҷик Сарвар Ҳомидов дар Италия шаҳри Милан дар турнири Bellator 287 варзигари бразилӣ пуртаҷриба Хосе Марияро шикаст дод ва Сарвар ин корро хеле дурахшон кард. аниқтараш дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ бо зарбаи по ва дар навори гузашта мо ба шумо гуфта будем ки боварӣ дорем ки Сарвар бо ин ғалабаи худ президенти Bellator Скотт Кокерро ба ҳайрат меорад ва ҳамин гуна шуд дӯстон. президенти Bellator Скотт Кокер ин ғалабаи Ҳомидовро баҳои баланд дода дар Твиттер чунин суханҳо навишт. аввали ҳаракат бо зарбаи дардовар ба ҷигари рақиб хэштег Bellator 287 навиштааст Кокер. ва дӯстон, Сарвар бо ин ғалабаи худ рекорди худро 14-0 кард ва боз як маротибаи дигар ба тамоми ҷаҳон нишон дод ки ӯ ҷангвари сатҳи ҷаҳонист. хотиррасон мекунем ки Сарвар дар ташкилотҳои калон ба монанди IMC Fight Night, UAR Warriors ва акнун дар Bellator баромад кардааст ва дар ҳамаи ин ташкилотҳо пирӯз шудааст. бояд гуфт ки Bellator баъди UFC аз ҳама ташкилоти калон ва машҳур дар ҷаҳон аст ва умедвор мешавем ки Сарвар бо онҳо шартнома баста дар Bellator баромад карданро идома медиҳад ва агар худо хоста бошад чемпиони ин ташкилот мешавад. муҳорибаи пурраро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метонен. ссилкаи телеграм дар описани видео. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Майкл Чендлер гуфт ки ҳамаи танқидҳои кардааши оиди Ислам Махачев иштибоҳ буд ва арзи эҳтироми худро ба Махачев расонд. ман гуфта будам ки Ислам бо ягон ҷангвари топ вохӯрдагӣ нест ва ӯ сазовор нест ки барои камарбанд ҷангад. аммо Ислам ба ҳама исбот кард ки ҳамон шахсе ҳаст ки ӯ худро муаррифӣ мекард. ман маҷбурам ки ҳамаи суханҳои гуфтаи худро оиди ӯ баргардонда гирам. Ислам чемпиони мо, чемпиони вазни сабук аст. умедворам ки ман рӯзи 12 ноябр Дастин Пориеро шикаст медиҳам ва баъд бо Махачев барои камарбанд меҷангам, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш худи Ислам Махачев гуфта буд ки на Майкл Чендлер ва на Дастин Пориер сазовор нестанд ки барои камарбанд ҷанганд, ҳатто агар ки Чендлер Пориеро шикаст диҳад. ва ҳамаамон дӯстон медонем ки рақиби навбатии Ислам ин Александр Волкановский мешавад. ана Майкл Чендлерро боша рақиби хеле сахт дар симои Дастин Пориер интизор аст ва онҳо рӯзи 12 ноябр дар турнири UFC 281 вохӯрда беҳтарини худро муайян мекунанд. ба фикри шахсии шумо дӯстон, дар муҳорибаи Дастин Пориер ва Майкл Чендлер ки ғолиб шуда метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.